маҳтали ҳуш будӣ. ҳар рӯз ораву гирья мекардӣ ки хозгорҳатро фирист. барои пушти дари мо меистоди. саволи дигар чунин аст: раваду ишқи худи шумо тариқи интернет пайдо шавад мабодо. ӯ бирафту ман дарк кардам ки ҳаёт чӣ қадар бароям азиз аст. аммо ӯ ҳамеша бо писханд мегуфт ки гулро додед бо ҳавас, ман ошиқи дигар кас. обо ту худо гӯ ки матра нагирифтум, агар не сари мара мехӯрдӣ. вале агар писар бо 15 духтар ҳарф занад, ба ӯ касе чизе намегӯяд. зеро ҷомеаи мо мақсад ин аст ки чаро назар ба писарон духтарон тез бадном мешаванд. ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарит, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин, агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. саҳифаи мо дар TikTok sofsavdo.tjk. салом азизони дил, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали мо. инак бо барномаи сирҳои фош бо шумо ҳастам. ман Рустам Азимӣ. меҳмони нашри навбатии барномаи мо ҳастанд бисёр ҳам як гулдухтари зебо, оне ки ҳамагон духтари фейсбукаш меномем. бо дипломаҳои пурдардаш метавонад ҳама рӯза азизи дилдидаи мо гардад. оне ки риштаи рӯзноманигорро бо баҳои хубу аъло хондааст, дар ҷомеа аллакай мавқеи худро пайдо кардааст. пеш аз ҳама шуморо ба барномаи сирҳои фош хушомадед мегӯем. ташаккур ба шумо ки ба барномаи хеш маро даъват кардед. сарбаланд бошед. зинда бошед нилуфар боно ки сухани моро рад накардед, меҳмони барномаи мо гаштед. барои нилуфар ишқи интернетӣ вафодор аст ё мисли обу ҳаво омаду меравад? хуб, аслан имрӯзҳо ба ишқи воқеӣ, яъне реалӣ бовар кардан кори душвор аст, чун шахсоне ҳастанд ки аз ишқи 2 сола, 3 сола ҳатто 7 сола ва ҳатто 7 сола, бале, ҳатто 7 солаи хеш шикваю шикоят доранд. ва ман ҳоло ки сухансари ишқи интернетӣ, яъне маҷозӣ меравад, ва ман наметавонам ки ишқи интернетиро, яъне вафодорӣ ном бигузорам, зеро ин ишқи диданашаванда аст. бале ишқе ки тақрибан хаёлист, пур аз макру фиреб аст ва он ҳам фикр мекунам аз бекорист. ва баром чунин ишқ нест. чунон ба дард гуфтед ки фикр кардам ки аз ишқи интернетӣ аллакай шикаст хӯрдаед. На, худо нишон надиҳад. шумо танҳо дарди дили онҳоеро гуфтед ки бале, ба шумо ягон рабт надошт. не, ба ман умуман ин рабт надорад. ҳамчун як инсоне ки аз дарди мардум тарона мехонам, каме ҳам бошад бале гуфта гузаштам. духтарон тез зарба мехӯранд аз он ки гирди номашон гап барояд. мақсад ин аст ки чаро назар ба писарон духтарон тез бадном мешаванд. медоне чӣ Рустам, миёни мардуми мо як мақоле аст ки мегӯянд духтарон аз барги гул ҳам дида бештар нозуктар ҳастанд. албатта ва шарму ҳаёи як зан, як боно барои мардуми мо чӣ қадар волос, чӣ қадар қадр дорад ки як иштибоҳи кӯчак низ метавонад духтарро бадном созад. албатта мисоли оддӣ, агар духтар берун аз кор бо мард ҳамкасбаш агар дар суҳбат шавад, гирду атрофаш гапу калоча зиёд мешавад. ва ё бо писаре дорӣ бобати ишқ агар ҳарф занад, тамом дигар он духтарро мисли духтари намунавӣ, духтари хушахлоқ ҳеҷ кас нахоҳад хонд. вале агар писар бо 15 духтар ҳарф занад, ба ӯ касе чизе намегӯяд. зеро ҷомеаи мо мардро воло медонанд ва ин тафаккури онҳост ки мо наметавонем дигаргун созем. зинро фикр мекунам ки духтарон бештар аз писарон зарба мехӯранду тез бадном мешаванд. ширкати Акрамебел истеҳсоли курсиҳоро барои маҷлисгоҳҳо, ташкилоту муассисаҳо омода менамояд. танҳо шумо фармоиш диҳед ва шумо ҳатман хизмат мерасонад. рақамҳо дар экран. чаро мардҳо агар бо 15 нафар ишварзӣ ҳам кунанд, рейтингашон гӯё баланд аст, дар сатҳи баланд қарор доранд, фахр мекунанд, гиребонашон дар осмон парвоз мекунад. аммо духтарҳо ҳамин ки бо 2-3 бача агар гап зананд, зуд онҳо бадном мешаванд, ангушнамои мардум мешаванд. чӣ гуна ки дар боло қайд кардан,
шарму ҳаёи духтар дар зинаи болост ҳамеша албатта ва тафаккури мардуми мо чунин аст. Гарчанде ки миёни мардон ва занон баробар ҳуқуқист, вале ҷомеаи мо на он қадар дарк мекунанд инро ва ҳамеша мардро як зина боло медонанд. Ору номуси зан фикр мекунам беш аз ҳама поймол. поймол шуданашро ҳеҷ кас намехоҳад. бале саволи дигар чунин аст: раваду ишқи худи шумо тариқи интернет пайдо шавад мабодо? воқеан ҳеҷ кас наметавонад пешгӯӣ кунад ки фардо чӣ мешавад, Албатта. чун ҳар як раванди зиндагӣ сюрпрайзҳои худро дорад. вале ман кӯшиш мекунам ки бо ман чунин ҳолат рӯбарӯ нашавад, зеро ки ишқи интернетӣ, яъне ман наметавонам аслии инсонро тариқи интернет баҳо бидиҳам ва ё бисанҷам. ин кори саҳл нест ва хеле душвор аст бовар кардан ба ишқи интернетӣ. зинро ман кӯшиш мекунам то ба ин ҳолат рӯбарӯ нафтам. ҳастанд бачаҳое ки менависанд шабу нисфи шаб смсҳо намеоянд? рости он қадар аҳамият намедиҳам. месенҷер пур аз Паёмак аст? мактубҳост. бале ман он қадар намехонам. беҳтарин. саволи дигар чунин аст: муҳоҷирон хеле зиёд дӯст медоранд шуморо, хабар доред? на ба мо низ занг зада хоҳиш карданд ки шуморо меҳмони барномаи сирҳои фош гардонем ва ин рӯз мо хушбахтем ки шумо меҳмони барномаи мо ҳастед. чӣ хубӣ кардед дар ҳаёти ин муҳоҷирон ки ин қадар шуморо дӯст медоранд? ман низ муҳоҷиронро хеле зиёд дӯст медорам, ҳурмат мекунам, зеро имрӯзҳо аксарияти мардуми мо дар муҳоҷират ҳастанд. бояд қайд кунам ки аз хонаводаи мо низ якчанд нафар дар муҳоҷират ҳастанд ва ман низ чанд моҳ қабл дар он ҷо будед? аллакай хабар бале дар доред? муҳоҷират будам. дарди ҳиҷрон дур аз ватан, наздикон, ватан, бале бештар маро роҳ афтода мекард ва ман хостам ба ҳамин табақа низ мавод нашр кунам. дар шаҳри ғариб навҷавонӣ гузарад, чун зинда ба гӯр зиндагонӣ гузарад. садпора шавад дилам ки андар пайи нон, аз хоки ватан ҷудо фалонӣ гузарад. беҳтарин. ташаккур мегӯям ба шумо. Саломат бисёр ба дард мехсароед, бархурди дили анамон муҳоҷирон мегардад. саволи дигар чунин аст: дар телефонатон мабодо смс ояд. ҷавоне навиштааст: нилуфар дӯстат медорам, барои шинос шудан ҳар ҷогӯӣ меоям, фақат аз ман бош. шумо чӣ посух мегӯед? ман ҳаргиз ба смси он нафаре ки намедонам, намешиносам, доираш чизе маълумот надорам, ҳаргиз посух намедиҳам. саволи дигар чунин аст: аз дилхоҳ сароянда суруде сароед ки ба тақлид наздик бошад, ба садою ба анаму мимикаи ҳамон нафар. вале медонед, модарам ҳамеша мегӯянд ки илтимос ту сароянда нашав. намедонам чаро. хуб чиаро садои хуб доред? фикр намекунам. хай месароям, бубинед, худ баҳо бидиҳед. марҳамат, мо баҳогузоранда. қафасам тангу дилам тӯфонист, абрҳо дар баданам зиндонист. нест чатре ки паноҳам бошад, осмон боронист, осмон боронист, осмон боронист, осмон боронист. хуб аст. идома диҳед ва дар як муддати кӯтоҳ машҳур мешавед. ташаккур. сарбаланд бошад. саволи дигар чунин аст: гулбазм аст шарти мо ва дар ин ҷо мо маҳорати шуморо мехоҳем бисанҷем. омода бошед, шурӯъ кунед. аз ман оғоз мекунем. гулро ман ба шумо медиҳам ва оғоз кунед. гулро ба об тар кардем, гулбазмро сар кардем. гула додӣ ба дастам, ман ошиқи ту ҳастам. гулро додед бо ҳавас, ман ошиқи дигар кас. обо чаро рақс нест дар ин гула овардан? дар тӯйҳо аслан ҳам хел анъана буд ки рақс карда гулро мебиранд. гула додӣ ба умед, нилуфар нашав ноумед, орзуи ягонаам, мехоҳам бахти сафед. ташаккур.
албатта ки ин ҳазл аст. марҳамат. гул дар болои стенка қадд раса мегирӣ, духтарои регара зуруд раса мегирӣ. Оҳо. дар осмон ду кафтарай, дар дастум гули тарай. хафа нашав нилуфар, ҷудоимон хубтарай. ин буд як шарти мо ки бобати Гулбаст ва ҳарду ҳам фаъол будем ва шумо бой надодед, хуб аст. саволи дигар чунин аст. нақши ду ошиқ ки аз ҳамдигар нафрат доранд ва ногаҳон дучор меоянду дар роҳ якдигарро дида неш мезананд. онро мехоҳам нақш бозӣ кунем. нозу нузаша бина, хайрият ки нагирифтумш. ту худо гӯ ки матра нагирифтум, агар не сари мара мехӯрдӣ. маҳтали ҳуш будӣ. ҳар рӯз ораву гирья мекардӣ ки хозгорҳатро фирист. бароями пушти дари мо меистодӣ. ҳарду яктагӣ тарона месароем ва тамошобин баҳо мегузорад ки таронаи дарднокро шумо бештар сароидед ё ин ки ман. аввал шумо шурӯъ кунед. марҳамат. марҳамат. Нилуфар интихоб карданд ки шеър мехонанд ва ман бошам як таронаи пур аз дарднома. марҳамат. шеър аз қалами Ирина Фавзел бо тарҷумаи Сурайё Ҳакимова. марҳамат. касе огаҳ нахоҳад шуд зи дарди ман, ба фикри дигарон бисёр хушбахтам. ҳамеша ханда хоҳам кард дар барзан. паси сар мекунам охир ҷасура ман. наметарсам аз он ки мондам танҳо. ҳамин бошад ҳаёти мо чӣ битвон кард. ба нози мо надорад ӯ ҳеҷ парво. ту ҳақ будӣ, худамро дӯст медорам. зибас ки асл будам, боз бошам зан. нашу ин асли мо, мақбули ту ёрам. ташаккур. сарбон бошед. ман низ як дардномае мехонам ки ҳамагон фикр мекунам ки ғамгин мешаванд, ишқашон, хаёлашон ба ёд меояд ва маро раҳмат мегӯед ва интихобро дар дасти ман мегузоред. меравем. он рӯз ӯ бирафт. фикр кард ки бо рафтанаш тамоми ҳаёти ман месӯзад. аммо на, ӯ бирафту ман зиндагиро омӯхтам. дарк кардам ки ҳаёт чӣ қадар. ӯ бирафту ман дарк кардам ки ҳаёт чӣ қадар бароям азиз аст. аммо ӯ ҳамеша бо писханд мегуфт ки баъди ман шикасти бузурге дар ҳаётат хоҳӣ дид. лек на шикасте буд, аммо хушбахтии беинтиҳо маро фарогир шуд. айни ҳол салом медиҳам аз минбарҳои баланд ки ӯ шикаст хӯрд ва дучори мушкиливу дучори нобахтӣ гашт, аммо ман боз ҳам баргаштам ба дунёи хушбахтӣ ки имрӯз аз дур хайр мегӯяд. сан ташаккури зиёд азизони дил. ин буд барномаи сирҳои фош. меҳмони барномаи мо буданд рӯзноманигор, духтари фейсбук, ҳамоне ки ҳама рӯза фаъол асту метавонад дикломаҳояш ҳамаро мафтуни хеш гардонад. меҳмони мо буданд. бори дигар хуш омадед ба барнома. рустам, бори дигар сипосгузорам аз шумо ки маро ба барномаи хеш даъват кардед. аз лутфатон сарам ба осмон расид ва ба ҳамаи он нафароне ки айни ҳол моро мебинанд, ба муҳоҷирон алахусус саломи худро мерасонам. ман кӯшиш менамоям то дар зудтарин фурсатҳо боз маводҳои оиди муҳоҷирӣ, ғарибӣ, модар, бале бештар мавод омода намоям, чун зиёд мебинам дар комментҳо хоҳиш менамоянд. хуб, сарбаланд бошед. рӯзатон пур аз фараҳу шодӣ бод. ҳамеша тансиҳату хона обод бошед. хай азизон. толори мебели акрам, агар шумо мехоҳед барои ҳусни хонаи худро зебову диданӣ намоед, пас метавонед аз чунин мебелҳои шинаму зебо дастрас намоед, дархост намоед ва дар як муддати кӯтоҳ ба шумо мерасонанд. рақамҳо дар рӯи экран